ҳангоми адои маносики ҳаҷ дар Арабистони Саудӣ ду шаҳрванди Тоҷикистон ҷон ба ҷонофарин супориданд. дар ин бора Афшин Муқим, сухангӯи Кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои ҷумҳурӣ ба расонаҳои маҳаллӣ хабар додааст. тибқи хабар ҳардуи ҳоҷиёни фавтида аз бемории сактаи қалб ҷон бохтанд. синни ҳардуяшон қариб ба 70 расида, ҷасадҳояшон дар Макка ба хок супурда шудааст. як нафар аз ҳалокшудагон сокини шаҳри Ҳисор ва фавтидаи дигар истиқоматкунандаи ноҳияи Спитамени вилояти Суғд мебошанд. бино ба манбаи хабар, бозгашти ҳоҷиён ба ватан аз 18 август шурӯъ мешавад. имсол аз Тоҷикистон 5000 нафар ба зиёрати маконҳои муқаддаси ислом мушарраф гардиданд. соли 2018 беш аз 6000 нафар тоҷикистониён маросими адои ҳаҷро ба ҷо оварда буданд. коршиносони умури дин мегӯянд, бо сабаби фишор болои диндорон ва иҷборан ҷалб кардани талабгорони сафари ҳаҷ ба корҳои ободонӣ, шумори зоирон нисбат ба соли гузашта зиёда аз 1000 нафар кам шудааст.